Oila.tj SMM-менеджер меҷӯяд. Масъулиятҳои SMM-менеджер. Таҳия ва нашри контент. Навиштани матнҳо барои паёмҳо, Мақолаҳо, лонгридҳо. Таҳияи контенти визуалӣ, аксҳо, тасвирҳо ва видео. Муошират бо аудитория. Ҷавоб додан ба шарҳҳо ва паёмҳо. Талабот. Таҷрибаи кор дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Маҳорати пеш бурдани воситаҳои идоракунии шабакаҳои иҷтимоӣ. Фаҳмиши хуби алгоритмҳо ва тамоюлҳои шабакаҳои иҷтимоӣ. Малакаҳои хуби муоширати хаттӣ ва шифоҳӣ. Қобилияти кори мустақилона ва кор дар гурӯҳ. малакаҳои қавии таҳлилӣ, қобилияти тафсири маълумот ва пешниҳоди тавсияҳо. Агар шумо омода бошед ки як қисми командаи пешрафтаи мо шавед, портфолио, резюме ва намунаҳои кори видеои худро ба почтаи электронии мо фиристед. info@tayron.tj. мо интизори посухи шумо ҳастем.